салом, як хабар. вазорати меҳнати тоҷикистон дастурамалие таҳия карда ба онҳое ки дар рӯйхати шахсони таҳти назорати вазорати корҳои дохилаи Россия шомил мебошанд маслиҳат додааст. тибқи дастурамал шаҳрвандони мазкур бояд то санаи 5 феврали соли 2025 ба мақомоти муҳоҷирати Россия муроҷиат намоянд то худро қонунан сабти ном кунанд ва ё қаламрави ин кишварро тарк кунанд. дар акси ҳол онҳо аз Россия ихроҷ карда мешаванд. агар номи шумо дар ин рӯйхат бошад ва шумо аллакай ихтиёран қаламрави Россияро тарк кардаед ва мехоҳед номи худро аз рӯйхат хориҷ намоед, пас метавонед ба мақомоти муҳоҷират дар маҳалли истиқомат муроҷиат намоед. агар шумо ду шаҳрвандӣ доред ва ё дар ҳудуди Россия қонунан кор мекунед, аммо номи шумо дар ин рӯйхат ҳаст, пас метавонед ба намояндагии вазорати муҳоҷирати Тоҷикистон дар Россия муроҷиат намоед. ба рӯйхати шахсони таҳти назорати вазорати корҳои дохилаи Россия номи зиёда аз 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон шомил карда шудааст ки онҳо дар вайрон кардани қонунгузории муҳоҷирати Россия гумонбар мебошанд. шумо метавонед дар телеграм боти Қуллаи Азия плюс бисанҷед ки оё номи шумо дар ин рӯйхат ҳаст ва ё на. Пардифенкис давои босамар барои фарзанди шумо. бо Пардифенкис аз ширкати Вегафарм хурдсоли шумо дураста ба аз дунёи кӯдаки лаззат мебарад. иттилои бештар ва муфассал дар телеграм канали Азия плюс.